салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навбари имрӯзҳои мо квартира ва хонаи заминӣ ва мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, яккомнатова квартира дар 13 этаж қарор дорад. 35 метр квадрат нархаш бошад. 122 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира бошад айни ҳол коробка, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ дар ноҳияи Муъминобод, Мерседес кузови 124, соли барои 6989, мотор бошад 2.5, сӯзишвориш бошад, саралка коробка механик, салонаш кожнӣ мебошад. нархаш бошад 18 000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, мошини Renault, соли барои 6992, мотораш 1.6, коробка механик, нархаш бошад 10 000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, дукомнатова квартира дар 3 этаж қарор дорад. нархаш бошад 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, Ломоносов, дукомнатова квартира дар 1 этаж қарор дорад. нархаш бошад 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи замини фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, 14 микрорайон, 2 хона, 11 сотиқ замин, нархаш бошад 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи замини фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, 14 микрорайон, 2 дар хона, 3 сотиқ замин, нархаш бошад 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.